Yo. салом дӯстони азиз, ҳамин сели даҳшатноке ки дар деҳаи Урметан омад, мардуми таҳҷоии он ёд надоранд, зеро ки сел маҷрои худашро олиш кардаву ба даруни хонаҳо рафтагӣ аст. Ду селгаҳе ки дар гузари лангери деҳаи Урметан қарор дорад, ҳар дуяш ҳам маҷрои худашро олиш кардаву дарун ба даруни ҳавлиҳои мардум гузаштаву бисёр хонаҳои сокинони ҳамин деҳаро валангор гардонидагӣ аст, зарарҳои молӣ расонидагӣ аст, тамоми хӯрокаву молҳои худро дар зери сел аз даст додагӣ ҳастанд. мақсади навори мо худо шоҳид аст барои просмотр нест, ин танҳо ба он хотире ки тасаллои дили мардум шавад, зеро он даме ки мардум моро диданд, инҷо биё инро ба навор гир, хонаи моро ба навор гир, ин аҳволи моро ба навор гир ки гуфтанд, ман ба навор гирифтаву пешкаши шумо гардонда истодаам. ва якбора мақсади мо ин аст ки агар касе ки кӯмак кардан мехоҳад, ҳамин мардум ба кӯмак ниёз доранд дар ҳақиқат, азизои дил, зеро ки ҳам кӯмаки ҷисмӣ, ҳам аз ҷиҳати моддиву маънавӣ ҳамин мардум эҳтиёҷи кӯмак ҳастанд, зеро ки ин оқибатҳои ин офатро дар рӯзҳои наздик бартараф кардан ғайриимкон аст. ҳавлиҳои онҳоро тоза кардан лозим аст, техника лозим аст, маблағ лозим аст. ҳар касе ки чӣ қадаре ки зӯру тавон дорад ҷисман, хоҳ худаш кор кардан мехоҳад, хоҳ бо маблағ кӯмак кардан мехоҳад, ин мардум ниёз доранд. азизои дил, ман ҷое фаҳмидам ки бархе аз мардуми худи ҳамин деҳа ҳам дар куҷое камакакам бошад маблағ ҷамъоварӣ кардагӣ ҳастанд. офаринатон буд, аз дигар гузарҳо, аз дигар деҳаҳо омадаву имрӯз кӯмак карда истода буданд, мо бо чашми сар шоҳид будем. аммо дар оянда низ ҳамин чизро давом додан лозим аст. пагоҳ фардоҳ мо боз худохат ба кӯмак сафарбар мегардем. агар бовар мекунед ба картаҳое ки дар зери экранҳо дида истодаед маблағ гузаронед, агар бовар накардед худатон биёед кӯмак кунед, ҳар чӣ аз дастатон мебиёяд дурӣ наҷӯед, биёед кӯмак кунед, ёрдам кунед. лойқаҳоро тоза кардан лозим аст, хӯрока лозим аст, ҳама чизро бо чашми сари худ бубинед. азизои дил, мо он чизе ки тавонистем, он чизе ки